ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеои чапқовару муфидро эҷод хоҳем кард. имрӯз яке аз шахсияти бузургтарин маълумот медиҳем. ин шахс Луқмони Ҳаким мебошад. Луқмон яке аз мазҳакест ки Худои Қодир дониш ва ҳикматро ато кардааст. пайдоиши Луқмон ақидаҳои гуногун доранд, аммо аксарият розӣ ҳастанд ки вай ғуломи сиёҳпӯст буд. баъзеҳо мегӯянд ки ӯ паёмбар аст, вале бо гуфтаҳои Ибни Аббос ӯ паёмбар набуд. мегӯянд ки вай чӯпони оддӣ буд. ба Луқмон рӯзе овозе омад. гурӯҳе аз фариштагон гуфтанд: эй Луқмон, оё дӯст дорӣ ки Худодоро дар замин ба мансаби хилофат насб кунад ва ба пайғамбари хеш баргузинад, то дар ихтилофашон қозӣ бошӣ ва умури зиндагиашонро босамон созӣ? Луқмон гуфт: розии имтиҳон он аст ки ҳукумат миёни мардум коре бас душвор, фитнаҳову балоҳост ва аз ҳар ҷониби он торикиҳои бекарон аст. ҳар ки он вазифаро ба уҳда гирад, ҳаргоҳ дар аҳкоми худ ба ҳақ асобат кунад, аз хатарҳо бираҳад, агар ба лағзишҳои хабту хатодарафтад, аз роҳи саодату фалоҳ мунҳариф гардад. хориву гумномии дунё дар баробари сарфарозиву бузургвории охират қобилу ҷуброн аст. вале касе ки ҷоҳу мақоми дунёро ҳадафи матлабу ваҷҳаи ҳиммати худ созад, дунёву охират ҳардуро хоҳад бохт. зеро иззату неъмати дунёро ба зудӣ аз даст хоҳад дод ва ба неъмати абадиву иззати ҷовидонаи ухравӣ низ даст нахоҳад ёфт. фариштагон чун сухани Луқмон шуниданд, ба ақли рашидаш офарин гуфтанд ва Худои таоло мантиқи шадидашро бипасандид. то чун шаб фаро расид, сарчашмаи ҳикматро аз даруни ҷони Луқмон мунфаҷир ва равон сохт ва ӯро аз фарқ то қадам дар он амвоҷи кӯр фурӯ бурд ва чун аз он рӯъёи илоҳӣ дида бикушуд. осори ҳикматро дар саросари китоби офариниш ҷилва гардид ва сели ҳикмату нури маърифат ба сурати баён бар забонаш равон гашт ва гавҳарҳои нафиси суханонаш дар акнофи ҷаҳон сармояи эътибор шуд. Луқмон бо вуҷуди чеҳраи сиёҳу нозебо, дили равшану рӯҳи мусаффо дошт. аз ҳамон оғози ҳол ба оёни ростӣ сухан мегуфт ва амонатро ба хиёнат намеолуд ва дар умуре ки марбут ба ӯ набуд мудохалат намекард. рӯҳи ором ва мағзе мутафаккир дошт. бештар авқоти худро ба сукутон таъаммул мегузаронед ва аз ҳаводиси ҷаҳону рӯйдодҳои ҳаёт ибрат меандӯхт ва барои таҳсиб нафсу таскияи рӯҳ таҷриба меомӯхт. ҳеҷ гоҳ дар соати рӯз дидагонро таслими хоб намекард. ҳеҷ гоҳ мардум ӯро дар ҳолу мақому ношоиста намедиданд. аз комёбӣ дар умури дунё мағруру тарабнок намешуд ва аз нокомӣ дар он умуру андӯҳ ба худ роҳ намедод. дар сабру шикебой ва қудрати ирода бар дараҷае расида буд ки чанд фарзандаш пеши чашмаш ҷон супурда ва ӯ аз сари ҷаза ва забуни дидагонро ба сиришк наёлуд. достони ҳикматҳои Луқмон низ зоҳиран қабл аз зуҳури ислом дар байни араб шӯҳрат доштааст. тӯли умре ки ба ӯ нисбат медонанд, таъбан ӯро дар назари араб марде ҷаҳондидаву хиратманд муаррифӣ кардааст. ба ҳамин ҷиҳат муқорини зуҳури ислом ҳикояту ривоёти ҳикматомезе ба ӯ мансуб аст. дар мавриди тамоми умраш ривояте ҳаст ки ба гуфтаи ӯ Луқмон 1000 сол зиндагӣ кардааст. гуфта мешавад ки қабри ӯ маконест бо номи Рамла ки байни Миср ва Сурия ҷойгир аст. бародарон, ин буд маълумоти кӯтоҳ дар бораи Луқмони Ҳаким. дар охир пайвандҳо мегзорем навор дар бораи бузургони тоҷик ва ҳикоятҳои ибратнок. наворҳои моро ба дӯстонтон баҳн кунед. бигзор ҳар як тоҷик таърих ва бузургони худро бидонад. пешакӣ миннатдори худро баён мекунем. сарбаланду хонобод бошед.